салому дуруд тамошобинони азиз. барномаи гуфтугӯ яъне диалог дар ютуб-канали Дилноза Каримова барои шумоён пешкаш мегардад. меҳмони имрӯзаи мо актрисаи театр ва кино Сурайё Хаҷаева. Хуш омадед Сурайёхон. Саломат бошед. Саломат бошед. Хеле хушҳолам ки шумо имрӯз мебинем. Раҳмат, шумо раҳмат. имрӯз хелеам зебо шудам. Чашм нарасад. ва дар ҳаминҷо мехостам аввалин саволро ба шумо бидем. Чун бо чунин энержи шумо метавонистед ки дар дигар соҳа ҳам муваффақ бошед ва шумо маҳз театрро интихоб кардед. Чаро? Маҳз барои соҳаи санъатро пеш гирифтаи ман ду сабаб дорад. Аввалаш ин ки Шодравон номи падари маро санъат мондан ва дуюмаш ин ки бобои ман дар театри давлатӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкин Шодравон Рустам Эркабоев саркоргардони театр буданд. Чӣ хеле ки дар урфият мегӯянд бо хун даромадагӣ бошад бо ҷон мебарад ва маҳз дар рагҳои ман хуни санъаткор ҷорист. дар зиндагӣ аз кадом кори накардагиатон шумо пушаймон ҳастед? Азбаске ки ҳоло дар ҳаёт модари ман зинда ҳастанд, ман шукронаи худо мегӯям албатта ва сабабаш ин аст ки ман ҳоло намегӯям ки наметавонам гуфтан ки ман розӣ нестаму ман пушаймонам. Ман ҳамчун фарзанд бояд қарзи фарзандии худро дар назди волидан адо кунам. Баъд аз намоиш шумо аз образ тез мебароед? На он қадар тез. Чӣ хеле ки рӯзҳо мегӯям, пока я приду в себя, пока от меня всё отойдёт, ман наметавонам ки аз образи офаридии худ тез баром. Ва ин образҳое ки шумо нақш меофаред дар саҳна, дар спектаклҳо барои ба ҳамин характери шумо ё ин ки ба ҳастии шумо наздиканд образҳо? Албатта наздик мешаванд. Як фишкаи ҳамин эвое ки шумо дар намоишҳо ҳамеша нидо мекунед, ин аз куҷо пайдо шуд? В нужный момент и нужное время. ҳатто писари 5-солаи ман ҳам ҳамин нидои шуморо хеле дӯст медорад ва такрор ба такрор тамошо мекунад. Раҳмат. Я занг занам, телефонашон хомӯш. Модарҷон! Апаҷон, орум шавед. این کار کلی نکن با شما باز بابای نچست آی هر لحظه سایبانی سرم به نظر شما فقط کلین نگو گاب این خیل نیدیه تو تلفیزیونات نگی کلین های امروزه خوشدامنه از عجلش سیرش پیش بکشه این قدر بابای نچست بیچاره کلین گناهی نداره رسا من با پدرم گفتم ما بگوریه چی؟ با داده جانا؟ با همین داده جانی حتی با پشه آزار نمیرسوندگی با شما جنگ کردن؟ سبب؟ کرای گبنی حاضر با یادم بیارم باز دلم بیهزار ای نه بهترش نپرسم مالش نمیپرسم دکتر جرزه دید می؟ مادرم نخواستم ای وای این مردم وقتی بر آمدن جانش با دکتر میروادن و فشار خونشان چه خیل چنگ کردید می؟ نه اپا که وای داد شما فرزند می یا تماشا بین می و اپرات رو بیاره چه؟ نه حاضر اپا جان ای کلیم پاشا کساله نشده هاچک با حرکت کنید مادر جانه که با داده جانم خفه کردگی باشم نگوی کردشش دیده مهر دل حسمی خودش من اپرات ندانم نه زکر گابزنان کرده شده بودن چون پاشه خیره نشویم گفته گوهیلو با خانه در آمدیم یک باره قواقوی مادرم بر آمد ضرور بود با بعضی ها با خانه در آمدن خدا به شکره خدا به شکر 110 به وای مادر جانه که من رسا ترسون دید کن کنی اکنون بفرجه گوید چی گپ شد؟ اپا جون گاب رو غوز ندهی تو مکته برای جنگ و جدا انه شما مکا گناهکار اساسی
زن برای شما آدم نه. زن گل خاندان خیرو برای که آیله بودن شما کم نمیگیره. زخم رو زخمی زبانتان تو بیر آخی. علاقه خواهده دوغی دران پای شما که شما مخصوص. ها پس دیگه از اون رفتگی گپی خودش رو میگفتاسی ای بیلت رو خوبی کرده گیرید مرحمه آقا جون باجایا شب انا خواهده می آیا بگه آقاش نمیزنی دادر شدم چه حال داره گایا خبر نمیگیری اپا جون این روزگار شده با کالوی روزگار هم درمون شده از شما بی خبر مادر شد اگر با مادرم یک گپ میشد چیکار میکردم ای وای گلی سری سبتی خاندانم ای وای عشق میزیرم مادر جانکم ای وای داغی بیملالم مادرم من نمورده از اون نگیر من زنده خدا و شکر این یک سوالی میگم که برای من هم بسیار جالب است. ما میدونیم که شما پیش از نمایش یک روز پیش از نمایش افتیده بودید و اون نمایش رو با همون زخم هایی که گرفته بودید بازی کردید. این که در کجا بود؟ یک کمتر نقل میکردید در برای همین. این پرستو سال 2013 در دوشنبه در پرستو وقتی که مرا کارگردان театр Чкаловск Пушкин Нарзулло Шарипов даъват мекунанд барои дастгирии намоишнома ва аз ин лаҳза ман бениҳоят хурсанд шудам ва чӣ хеле ки мегӯянд ҳамчун актриса ман мехостам дигар коргардон ки кор кунам ва шахсан ман бисёр мехостам ки дар як театри рус худамро санҷам бо забони русӣ нақш офарам. Ин бисёр ҷолиби ман омад ва дар анамин лаҳза дар театри Пушкин вақте ки мо намоишномаи цигани бозӣ мекардем, машқ мекардем, партнёри ман саркоргардони ҳозирии театри Камоли Хуҷандӣ Сӯҳроб Шейхов Аликаро бозӣ мекард ва мо аллакай ҳама тарафа тайёр будем. Мо сафар ба Душанбе доштем ва дар анамон лаҳзае ки паго бояд баромади театри Пушкин бошаду ва баъди нисфи рӯзӣ баромади театри Камоли Хуҷандӣ бошад, ман дар ҳарду намоиш нақши асосиро бояд бозӣ кунам. ва анамин лаҳза саҳари ман мехезам. албатта мо дар як хона 3 нафар зиндагӣ мекардем, номашонро ман намегӯям ва ман ба ҳамкасби худ мегӯям ки илтимос як кофе кун то ман аз холодильник як чӣ хеле ки мегӯям калбасаро гирифтам. Калбасаро гирифтам ва номи ҳамон калбасаро ки хондам ки вай дуд карда шуда, ман бениҳоят ханда кардам. Мо ду каса ханда кардем. қатъи ҳамо ҳамкорам. Ханда кардему ва ҳамихе як лаҳза шуд ки дар қафои ман ҳамихе пеши стол истодагӣ будам ва қаҳва тайёр карда буд. Қафои ман стул буд, стул буд. И ҳамин лаҳза бо хандаю бо гапҳои шӯхӣ ман дидам ки дар қафои ман стул ҳаст. А вай фикр накард ки ман мешинам. Это было так, ну, как сказать, непредвиденный случай шуд. Вай стулро як тараф ман фикр кардам ки стул дар қафои ман ҳаст. И ман ҳамихе ба зарби худ мешинам гуфта аз ханде захм хӯрдам. Ман бояд коллективро дастгирӣ карданам лозим буд. Чӣ хеле ки мегӯянд искусство требует жертв. Ну, такую жертву вот я перенесла на своей шкуре. Лаҳзаи нақш офаридан дар намоишномаи Сигани ҳамун дардро эҳсос мекардед ё тамоман фаромӯш карда будед вақти нақшбозӣ? Ман ин дардро фаромӯш мекардам ва вақте ки аллакай ман ба қафои кулис мерафтам, Сӯҳроб Шейхов шоҳид, ман анамехе такия ба девор мекардаму дардро ҳис мекардам ва вақте ки боз баромаданам дар кор буд, ман боз мебаромаду дардро фаромӯш мекардам. Ва як лаҳзаи аҷоибаш буд ки мардона то охири намоишномаи мардона дар по истодам.
хай ин сирро ман набояд гӯму хай یعنی امروز میگویید همه ин سیرها сир رو бояд хай майлаш шоду равшан агар суҳбати мо бошад агар ва мардона ман намоишномаро ба охир расондам ва як ҷӯшба номардӣ кардам вақте ки парда маҳкам мешавад аллакай паклон кардем парда маҳкам шуд номардона ман аз почак ҳалтидам рӯи дарвоза این مردانه است که تا آن وقتی که پرده محکم نبود شما پای راست می‌ایستادید در صحنه وقتی که پرده محکم شد الکی شما وظیفه خود را اجرا کرده بودید این نامردانه نیست این مردیگری است که شما اجرا کردید آفرین آیا زیادن حالتایی که شما می‌خواستید گویید که نه اما میگویید که ها 100% кам агар ман не гӯям ман ҳаёт ба мардакча не мегӯям дар неи худ ман нуқта мемонаму не агар ман не гӯяму иҷро кунам вай ҳамчун сурайё иҷро мешавад орзуҳои давраи ҷавониятон орзуҳо хеле зиёданд дар айни ҷавонӣ мегӯед ки зиёди онҳо амалӣ гаштаанд аввалин орзуе ки ман дар ҳаёти ҷавонии худ доштам ин ман пеш гирифтам орзуи стюардесса буданро با فکرم خیلی میزیبید اگر стюардесса буданро ман орзу мекардам ҳавас мекардам зеро хоҳари калони ман стюардесса буд и ман фақат мечтаят мекардам ки апа чӣ хел ту мағза ҳамин самолёт ба мешини ҳама кади суҳбат мекунӣ падносик ба вам кофе ва воду гуфта падносик мекунӣ шаҳрра мебинӣ оламу одама мебинӣ апа мегуфт ки хай кун касбам ҳамин и ман ҳамун орзува то ҳол ҳамин рӯз нарасидам лекин дар дилам ҳаст ҳаст بفکرم یگان کارگردان ها همین آرزوی شما رو شنود در نمایش ها حتما رولی استیواردس رو میداد که به این آرزوتون شما برسید من 100% روزی هستم بازی میکنم амалӣ шудани орзуи шуморо мо чӣ мекунем мумкин ки дар ягон филм шояд дар ягон филм шумо нақши ҳамин стюардессаро мебозед شما در سرشوی برنامه ما درباره والدینتون کمی گفته گذاشتید бале میخواستیم درباره والدینتون پرتر میگفتید برای ما раҳмати падари ман хаҷаев санат хаҷаевич омӯзгори калони донишгоҳи давлатии хуҷанд буданд аз фанни политэкономия яъне иқтисодиёт дарс медоданд модари ман сулаймону марҳамат 20 сол дар чӯхеле ки мегӯянд горисполком дар ҳукумат кор мекарданд ҳукумати шаҳрӣ умуман ман аз оилаи зиёӣ ҳастам ва шумо мехостед ки фарзандои шумо ҳамин дар роҳи санъат фаъолият кунад албатта чаро не агар ҳамин роҳи санъат ба он писанд ояд рӯи чӣ не агар махфӣ набошад чанд фарзанд доред 4 фарзанд худо ба шукр беҳтарин 3 духтар 1 писар хеле оли زیباگی نمیگی که намегӯ 4 4 фарзанд ва муҳимаш он ки мо ба қарибӣ якчанд моҳ пеш дар тӯи фарзандашон иштирок кардем ки духтар бароварда будед инам барои мо як афсона буд ки мо дар ҳайрат будем ки шумо чунин фарзанди аллакай ба воя расида доред ва ҳозир зиндагии вайҳо чӣ хел ҳозир духтари ман бо шавҳараш дар шаҳри Владивосток дар Русия зиндагӣ мекунанд ҳар рӯз ҳар саҳар духтари ман занг мезанад аз ҳолу аҳволи ман хабардор мешавад гарчанде ки аз мобайни мо километрҳо дур бошад ҳам лекин ба дил хайрат ҳамин телефонҳо ҳасту видеозвонок кади фикр мекунам ки духтари ман дар пеши ман суҳбат муҳимаш он ки хушбахт бошад дар бораи волидонатон фаҳмидем ва албатта ин ҳам барои мо як информатсияи пурра дар бораи шумо ва фикр мекунам ки барои тамошобинон ҳам хеле ин ҷолиб аст лекин ман боз як саволи дигар бар шумо дорам ки чун ман худам ҳам аз ҳамин як таҷрибаи саҳнавии театр доштам ман медонам ки баъзи вақт текст аз ёд мебарояд ё ин ки фаромӯш мешавад дар ҳамонҷо одам маҷбур мешавад ки ё ин ки ягон кор кунад ё ин ки ягон чи эҷод кунад ягон чи гӯяд дар саҳнае ки шумо ҳамин тӯли чанд сол 28
28 سال شما در صحنه هستید و البته این حالت ها بعضا میشد این از پارتنر وابسته فراموشوی تکس الهام بله می‌کنه. فراموشوی تکس از پارتنر وابسته و گرچنده که اگر خودی متن همون نمایشنامه فراموش شودم خیلی آدم زنده отключаться کردنش ممکن که моментом باید از همون حالت برایت گپرو فراموش کرد بله گپرو فراموش کردم بعد همون معنی گپ رو باید به پارتنر رساند. من گفتنی هستم که دلنوزه خان بسیاری نفرانی که مرا مثلا در حیات میشناسن همچون اکتریسه میگویند که معلم جان همین نقش آفریدنتون به گپ نیست لیکن همون نمایشنامه قلب زن جالبی دیدن بود همون تیمور جان سلطانов دادرتون بازی میکنن در حیات اصل دادر هستن من میگم که در اصل ها دادر خوندن بله لیکن در اصل من همچی دادر ناس میبینم حرمت میکنم. شما قصدگیر هستید و یکم وقت قصد گرفته اید؟ چی در حیات چی در صحنه من قصد یگان کس رو گرفتگی نیستم و گرفتنی هم نیستم زیرا صنعت این خودش یک تلاشی است حیات خودش تلاشی است یگان نفر یگان شخص در حیات سرایا شده نمیتونه سرایا همون شخص شده نمیتونه در صنعت یگان هنرمند خیلی گیرد جامعه میگیرد لیکن کسب من هنری من گرفته نمیتوند. اگر با حالت خوبی برگردونید؟ با حالت خوبی هم توی دیگر من میتونم چقدر که تونم یاردم میرسونم. من میدونم من شما رو از سال 1997 اینجوری میشناسیم و بیش از 20 سال سرایا رو در همین صحنه میبینم و من میدونم که در این مدت خیلی زیاد هنرمندان آمدند و رفتند و باز هم آمدند و باز هم رفتند اما سرایا همچون یک هنرمندی اصیلی که این صحنه مقدس رو هیچگاه با فکرم که ترک نخواهد کرد. نه تو جان دارم من فکر میکنم که ترک نمیکنم. خیلی در اینجا کمی نیانسایم شده میگذرد در هر یک کلکتیو میشود. البته لحظه بود که باز کارگردان من سر به کالا زدگی همچون کارگردان همچون اکتریسه لحظه بود که همچون پارتنر که سر به کالا زدگی برای چی؟ برای بهبودی کار برای پیشروی کار в спорах рождается истина. بله. همین لحظه شدگی بود که میخواستید صحنه رو ترک کنید. بود. میدونید که تیمور جان وقتی که با اندیشه خود میروی و وقتی که فکر میکنی که تو برای صنعت تمام هستی خود رو میبخشی تمام سلامتی خود رو میبخشی تمام بود و شد خود رو به صنعت میتی و وقتی که تو میفهمی که عادت چه نیست انمون وقت هنرمند شکسته میشود. و در زندگیتون حالتی شده است که در نظرتون همه چیز بد بود اما با مرور زمانه وقت معلوم می شود که این به خوبی شما بوده است. خیلی حیات پستی بلند دارد البته حیات موج دارد اوج دارد گاه به قرش برارد گاه به اوجش برارد گاه همچون خاص بازی دارد. حیات همین است. حیات همین بله. حیات این مبارزه است. بله. برای هنرمند برای ایجادکار این باز هم به فکر من مشکل تر است. البته مشکل. حیات خودش وزبین است صنعت وزبین است برای چی وزبین میگم برای اون که حاضر تئاتر پیشتر تئاتر نیست. شخصا من همچون هنرمند میخوام دیگر کارگردان که خود رو سنجم با کارگردان‌های جهانی. بله من در تئاتر اگر 28 سال فعالیت برداشته باشم من аллакай برای خود میخوام یک مکتب دیگر کشایم در سایه صنعتی فعالیت ایجادی من یکی از
устодони аввалини ман Шодравон, арбоби шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди ман Ислом Салонов буданд. Аз дастам, аз майди яким мана барои саҳна оварда, дили маро ба санъат гарм кардан. Якум намоишномаи ман бозидагим соли 1985 вақте ки ман саҳим синф будам. Ман аллакай нақш меофаридам бо худораҳмати устоди ман Саодат Саломова дар намоишномаи арӯси шаҳрӣ ман хоҳаракашро бозӣ мекардам. ва аз ҳамон лаҳзаҳо аллакай дили ман ба санъат гарм шуд. Дар сар худо ба шукр устоди нотакрор, устоди якова ягона ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Сайрам Исоеваро дорам. дар филм чӣ гуна нақшро бозӣ кардагӣ ҳастед ва умуман бозӣ кардагӣ ҳастед дар филм? Бале. барои шумо фарқияти филм аз театр чӣ хел аст? соли 1998 ё 99 агар хато накунам, дар филми «Лунный папа» бо раҳмати Шодравон Бахтиёр Худойназаров. хеле филми хуб аст. бале бениҳоят филми хуб аст ба дараҷааш. Ман яке аз актрисаҳои Москав, яъне Чулпан Халматоваро мо дублёр будем, бале. ва дар анамонҷо якумин нақш офаридаи ман дар филм буд ҳамон солҳо. ва чӣ эҳсосот фаро мегирифт шуморо дар он нақши бозидаатон? аввалаш шахсиятҳо буданд дар он ҷо. Ато Муҳаммадҷонов, Шерали Абдулқосов, худи Аки Бахтиёр, як шахси бузург, як коргардони филми бузург. ва умуман дар он ҷо ҳунармандон аз Германия буданд, аз Франсия буданд, аз Ӯзбекистон буданд, аз Душанбе. тӯли анами қадар сол то ҳол мо ҳамсӯҳбат мешим, дар тамос мешим бо он коргарое ки анами хел дар қафои чӣ хеле ки мегӯянд экран буданд. мо то ҳолам дӯстагӣ дорем. Бале. ва эҳсосоти ман дар филм ин буд ки филм тамоман дигар чиз аст. агар дар саҳна ман нақш офарам дар синамо, ҳами ин табиатан буд. нигоҳ аллакай дигар, чунки там крупный планам буд. ҳар як нафаскашитона запис мекардан. ман афсӯс нахӯрдам. шавҳари шумо, мо медонем ки шумо ҳам зан ҳастед, ҳам модар қаҳрамон ҳастед, ҳам ҳунарманд, ҳама инро як карда омехта карда дар зиндагии шумо азоб намекашед ва шавҳаратон ба ҳамин касби шумо зиддият надорад ва он кас ҳам дар кадом соҳа фаъолият мебаранд? таи 15 сол агар хато накунам, шавҳари ман дар муассисаи фарҳангӣ ба номи Абу Абдуллои Рӯдаки кор ва фаъолият мебаранд дар вазифаи мутахассис оид ба коргарди мусиқӣ. Руслан Боймухамедов. албатта дӯсти мо аст, лекин барои тамошобинон хеле ҷолиб аст аз ҳаёти шахсии худатон бо каме нақл мекардед ки барои фаъолияти мисол шумо ки дар театр кор мекунед, дар бо партнёрҳо кор мекунед, он кас рашк намекунад? шавҳари ман ба ақли расо нигоҳ мекунанд. ба партнёри ман ягон рашк надоранд, зеро ки медонанд ки кор асту оила аст. ягон вақте шудааст ки зиддият нишон дода бошанд дар ҳамин касби шумо негуфта бошанд ё дар ҳолате буд ки ягон ҷо бозӣ кунед ё ин нақш ё вай ки ба шавҳари шумо писанд наомада бошад? Не, ин хеле монеагӣ набуд. танҳо якта монеагӣ доштанд вақте ки соли 2014 ман писарчидор шудам ва дар анамон вақт соли санъаткоро Муҳаббатхон, ровии барномаи Офтоби меҳрубонӣ, анамон соле ки соли санъаткорон эълон карда шуд, анамон сол бояд ва ё барнома кунанд ки кадом санъаткорро
дар ҳамин сол фарзанддор шудам ва пӯшида нест ки 25 сентябр соли 2014 ман соҳиби писарча шудам ва Дилнозахон 27 сентябр соҳиби писарчадор шудам. Маҳз дар анамин лаҳза шавҳари ман монигӣ кардам. шумо зиндагии худро аз чандсолагиятон дар ёд доред? аз синни ба фикрам 3 солагӣ. дар ёд доред? бале, вақте ки дар оилаи мо модари ман бисёр паррандаи канарейкаро дӯст медорам. То ҳоло дар хонаи модарам канарейка ҳаст, каклик ҳаст. Оилаи мо бе садои булбул, бе садои капк тасаввур карда наметавонад худашро. ва вақте ки ман 3 сола будам, дар рӯи хона менишастаму ман ҳаминро дар хотир дорам. Вақте ки падарам худораҳматӣ аз дар медаромадан, мана мегуфтанд ки ана дадо омдан ҳозир сар мекунад. Азбаски ки ман аз ҳама фарзанди кенҷигӣ будам, ҷони падар будам ва ҳамту падарам омадан, модарам ба канарейка муроҷиат карда гап мезидам. Вай ҷони дилам, нука давай спой мене. Ман фикр мекардам ки ман фарёд дорам. Ман мерафтам. Ҳабваҷон мана мангумга ва мегуфтанд ки не ман туе не ман канарейка фарёд дорам. Анами чиз то ҳол дар ёди ман ҳаст. ва чӣ хел ҳолат мешуд нисбати шумо? албатта рашк пайдо мекардам. ба як парранда ҳамин қадар меҳру муҳаббат. ва чанд рӯз бо модаратон гап не, ман гап назадагим не. Ман дару қаҳрӣ мешудам, лекин падарам 1 сомони 1 рубли ҳамон вақто рубли шақароза медодану мана алда мекардам. чун шумо дар саҳнаи театр аллакай 28 сол боз фаъолият мебаред, мегуфтед бенефис шаби иҷодӣ кардан дар нақшавотон ҳаст ва агар бошад дар кадом солҳои ба фикрам наздик бояд бошад? Албатта ин дар нақш ҳаст, ин дар дил ҳаст ва шумо арзандаед. раҳмат. Ва албатта ман ин чизро пеш гирифтам, дар нақши ман аст. Бенефиси ман он вақт мешавад ки худо насиб бошад. вақте ки ман набирадор мешавам, бахшида ба набирачаи худ, вақте ки духтарам аз Россия меояд, ман бенефиси худро дар оилаи худ бояд инро гузаронам. хеле олӣ, ташаккури зиёд ба шумо ва албатта мо ҳам ният мекунем ки шумо ба орзуи некатон бираседу ва як набирачаи хо духтар бошаду хо писар бошаду як фарзанди солим ба дунё биёяду боз ҳам қаторак шавад. Саломат бошед. Илоҳо, раҳматҳои калон. ва як саволи хеле ҳам ғайриоддӣ. Хоб, вақте ки ҳозир шумо чӣ фикр мекунед одамон баъди марги шумо дар ҷанозаи шумо чӣ мегӯянд? дар ҷанозаи ман шояд ки одами хуб гӯянд ва шояд ки одами ганда гӯянд. зеро дар ҳаёт ман ҳам одами нағз шуда метавонам, ҳам одами ганда. нағз он вақт нағз мешавам ки агар одам ба ман ҷону дилаша тияд, ман ҳам дучанд ҳаракат мекунам ҷону дилаша тиям. Ганда бенад агар ба душманон, шахсан ба душманон, агар душман дошта бошам ва пӯшида нест ки ҳатман ман душман дорам, ба душманон ман гуфтанӣ ҳастам ки умри бардавом бенам, сиҳату саломат бошам ва фикр мекунам ки ягон кори неки ман дар дили кӯчаки душмани ман шояд бошад ва дар ҷанозаи ман анами кори хайри мана фикр кунад. ва шумо дили бузург доред. саломат бошед. Раҳмат, ташаккури зиёд. ва мегуфтед ки Сурайёро хоб, дар як ҷумла чӣ гуфтан мумкин? яъне чӣ хел муаррифӣ кардан мумкин? чӣ хеле ки мегӯянд аз Сурайё то Сурайё. Сурайё ин яъне ки агар сайёра ин як олами дигар, як масалан ситораи дигар бошад, Сурайё яъне ки ба омма гирим агар это вселенная. хай аз Сурайё шояд ки то Сурайё расем. шахсияте ки ҳозир шумо ҳастед, хоб, яъне ки шудед,
خب барои худатон писанд аст? рости гапро гӯям, ҳамчун шахсият ман ҳоло ба фикрам он қадар ҳоло ба зини шахсият ба фикрам ҳоло нарасидам. лекин фикр мекунам ки ҳамчун Сурайё аллакай ман қадами устувории худро мондам. Сурайёи имрӯза лабай ба Сурайёи 18-солае ки буд чӣ маслиҳат медод? Сурайёи ҳозира ба Сурайёи 18-сола маслиҳат медод ки агар ки ту роҳи санъатро пеш гирифта бошӣ, будь добра, доводи дело до конца. Аввалин маслиҳатгари шумо кист? аввалин маслиҳатгари ман падарам будам. ман с падарам розӣ шудам ки ман ба роҳи санъат равам. дуюмин маслиҳатгари ман устоди ман ва сеюмин ёру дӯстои ман. хеле олӣ, ташаккури зиёд Раҳмат. Сурайёҷон. саломат бошед ки имрӯз дар барномаи мо будед. мо Саломат хеле бошед. хурсанд ҳастем ва боварӣ дорам ки тамошобинон низ аз ин суҳбатҳои мо лаҳзат бурд. раҳмат раҳмат. албатта мо имрӯз бисёр чиз фаҳмидем дар бораи шумо ва боварӣ дорам ки боз дар барномаҳои ояндаи мо боз иштирок мекунеду ногуфтаҳоро мегӯед. албатта ба албатта. шумо бурдбориҳо орзумандем. раҳмат ба шумо низ, ба ҳарду шумо низ ташаккури зиёд Ташаккури мегӯям ки мас ба барномаи гуфтугӯ даъват кардед. таманнониятшо барои мухлисони шумо? ба мухлисони азизи худ таманно дорам ки гарчанде ки душвор бошадам ҳаёт, мехостам ба театр биёям ва аз намоишномаҳои ҷолиби театр бохабар бошам, аз ҳунармандони барҷаста ки имрӯз ҳам мо дар зери қаноти онҳо кор ва фаъолият мебарем бохабар бошам ва умуман ман мехостам ки санъаткор бетамошобин ҳеҷ аст. албатта тамоми тамошобинони ҷумҳурии Тоҷикистонро, вилояти Сухдро ба театри давлатии масака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ даъват мекунам. саломат бошед. обод бошед. барои шумо муваффақият, Раҳмат. бурбориҳо. раҳмат. ташаккур.